ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубан, хушомадӣ ба YouTube канали мо Арзон ТЖ. якумин эълон мо дар навор имрӯза хонаи фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ва дар маркази Гулбута гуфтагия дӯстон қарор дорад. 3 дар хона ва 2 сотиқ замина. нархи хонара 355 000 сомон мега. гуфтагия ки обу суед мушкилӣ нест, кухни, баъне ошхона дорад. рақамо барои тамос 902 05 67 67 қадам метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқашон аз худи суҳбашон пурсон шавед. дӯстон, агар шумо чунин хона дошта бошед, марҳамат дар ватсап муроҷиат кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмати калон барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восеа, кӯчаи Умари Хаём, яъне ки 3 дар хона, ошхона ва ҳаммом иборат буда. замини назди ҳавлигиаш 4 сотиқ заминай ва яъне ки хонара бо хишти пухта гуфтагия бардоштагия ва бо нақшаи аз аввал пешниҳод кардаи вазорати заминсозӣ сохтем. дар аксҳо бинед ки хона дар ҳақиқатан ба талабот ҷавобгӯ ҳаст. соҳиби хона, дӯстони азиз, ҳамхел нависагӣ астай. дар хона бошад обу свет мушкилӣ нест. аз маркази ноҳия ба мошин дар 7 дақиқа, яъне ки омадан мумкин, пиёда 15-20 дақиқа. нархи хонара 245 000 сомонӣ мега. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшии ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Ёвун, ҷамоати Ситораи Сурх ва деҳаи Фурқат гуфтаи бордоро. хона дорои 5 дар хона, ремонтушқади бания, кухни, алоқхона дорад. 10 сотиқ заминай, обши савдо мешавад гуфтагиай. нархи хонара 400 000 сомон мега. дарахтҳои мевадианда дорад ва гараҷи мошинам дорад. кухни, бания, ошхона дорад. дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ бо нархи 400 000 сомонӣ дар ноҳияи Ёвун, ҷамоати Ситораи Сурх ва деҳаи Фурқат гуфтаги бордоро. обу свет мушкилӣ надорад ва яъне ки ремонтҳои хуб кардагиай. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти аниқашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, яъне ки дар Ҷиликул. дар хонаи, яъне ки временка барак дохтаи бордоро. масоҳати заминаш 8 сотиқ замина. нархи хонара 110 000 сомон мега. марҳамат касоне ки аз ноҳияи Ҷиликул дӯстон хонахар бошед, яъне ки заминхар бошед, масоҳати заминаш 8 сотиқ замина. хонаи временка, яъне ки барои зиндагӣ кардан гуфтагие ки дорад. 905 88 99 94 хади
метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 5 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастек қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар деҳаи Лучои боло. 4 хона, 6 сотик замин, як хонааш падвал дорад, 3/6 мебошад хонаҳо. яъне ки хона қарор дорад дар ноҳияи Варзоб гуфтага ҷамоати деҳоти Лучоби боло. хона документош 100%, обу свет постоянно мебошад, сорочна фурохта мешавад ё ин ки ба квартираи хонага алиш карда мешавад. дӯстони азиз, дида маслиҳат карда мебинем. 6 сотик замин, нархи хона 210,000 сомонӣ мега. боз муомилаи хуб дорад. марҳамат муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, марҳамат боз як тория хонаи арзон аст. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хурусон дар ҷои нағза гуфтага, яъне ки шохроҳи Душанбе Қуръон мебошад. боз муомила дорад, бисёр чизу чорааш меистад. хона худаш яъне ки 2,65 сотиқай, агароташ 2,40 сотиқай. мактаб, балниса қариби хона ҳаста, кондитсионер дора, места, ҳама чизу яъне ки ҳама чиз дора. хона дӯстони азиз, кухни, ҳоҷатхона, дегонхона дорад, 4 хона, калидор, кухни, ванна, чизу чорааш қади. боз занг задин муомила дорад, яъне ки чойлови ангур дора гуфтага, нархаш 190,000 сомонӣ, 4 хона, 5 сотик замин. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастак қарор дорад дар ноҳияи Фархор болои молбозор гуфтаги бордоро. 5 хона мебошад. масоҳати заминаш 7 сотик замина, гирди атрофи хона маҳкам, яъне ки свет ҳам дорад гуфтага. дӯстон, нашоти обуш ҳечи гуфтагӣ нестай ва дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. нархи хонара 200,000 сомонӣ мега. боз муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, марҳамат хонара бо диққат тамошо кунед. кухни, баня, ошхона, алоқхона дорад. барои зина кардан гуфтага 100%, яъне ки ҷои беҳтарин, 200,000 сомонӣ. боз камтарак савдо дорад. дӯстони азиз, ина марҳамат дар канали Арзон ТЖК, яъне ки дар канали Насим ТЖ фақат хонаҳои арзона шумо метавонед дарёфт кунед. подписатсия ки шери нар канали Арзон ТЖ бираса ба 100,000 заттар. дӯстони азиз, 8 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Навобод, деҳаи Кухон гуфтаги бордоро. хона бо хишти пухта мебошад. дар хона 6 сотик замин ва банияи дарун дорад. нархи хонара 75,000 сомонӣ мега. боз муомилаи хуб дорад. рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастӣ мондага, касоне ки дӯстони азиз аз шаҳри Ҳисор хонахар бошед, марҳамат занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. шерои нар дар ҳамиҷо навори мо ба охир аст. касоне ки лайкҳоро мондагӣ набошанд, лайкҳоро бизанед, дар комментария чӣ хеле ки хона мехоҳед бинависед, подписатсия кунед, ҳаракат мекунем ба шумо гуфтаода пешниҳод мекунем. дӯстони азиз, касоне ки мошини хона замин доштагӣ бошед, марҳамат дар WhatsApp 911 32 44 44 қади рой кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурохта медиҳем. хуб дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ, худованди меҳрубон нигоҳбонтон бошад.